Ассалому алайкум. Э, ҳамин номрои Вавилон чува ки чӣ шавуз намена телефонша? Муштари муҳтарам, вай ширкати Вавилон наст, ширкати мо Тисел аст. Мо дигар ширкаташа маълумот надорем, барои чӣ намебардорад телефонашро, хоб? Ҳамин 937, 937 ҳози нав бирма агияё? 937 бошад, ин ширкати мо ҳаст. Анаму қарз наметия? Агар 3 моҳ истифода бурда бошад, бале, агар аз 3 моҳ камтар бошад, қарз намегиред, муштари муҳтарам. Чува хитара? Шарти хизматрасонӣ ҳамин аст, ки бояд муштарӣ симкартаро 3 моҳ истифода баранд. Ҳамин симкартҳо айбах 84-а? Бах 84 дар инҷа чӣ дахл дорад? Не, ҳаму танависагиян, ҳаму вақте ки ҳаму Не, не, муштари муҳтарам, вай баланса мебинед, коди мусиқии баха 84-ра пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Агар шумо хоҳед, дар ҷои гудокатон ҳамун сурудро мемонед. Дар чанд сент мехӯра? Якум маротиба ба 2 доллар мегиранд. Овва. Бале, бале. Угам данаи маротибаҳои дуюму сеюм чӣ? Баъд дуюму сеюм аста 50 сент, 75 сент, ҳар хел нархи суруда фақат месупоред. Э, апаҷу. Бале. Ака, чӯя қапар мегирам? Шарти хизматрасонӣ ҳаст, муштари муҳтарам, тарзи пайвастшавӣ, ҳар як хизматрасонӣ қоидаи қонунош кати аст. Э, апаҷу, ба худо зур гап мезадай. Наи агу тай ва мо гап мезананд ку, ҳаму ҷиготиё ҳастан, ами гап мезананд, мегӯ чун чиян, метарсӣ. Натарсед, ҳама инҷо инсон аст, ҳама. Акун номи мо оператор ҳастем, леки моам инсон ҳастем. Не ки ту, апаҷу, ту зур гап мезадай, бахту. Раҳмат, муштари. Ҳамин орд рӯғана намедонӣ чандан? Акан, ин саволро мо ҷавоб дода наметавонем. Фақат ширкати мо ба доири симкарта савол додан дар кор аст. Ин саволҳои бозорӣ мо ба дахл надорад. Майли, агани. Ташаккур барои зангу.